دادسitoni минтақаи Кӯлоб дар ним соли аввал наздик ба 300 қарори раисони шаҳру ноҳияро бекор кардааст. ҳамаи ин қарорҳо ба тақсими нодурусти замин дахл дошта, чунин мавридҳо назар ба соли гузашта 71 адад бештар шуданд. дар ин миён аз ҳама зиёд қарорҳои бекоршуда ба шаҳри Кӯлоб рост омадааст. умуман 43 қарори ҳукумати шаҳри Кӯлоб 23 тарафи прокуратураи шаҳри Кӯлоб, 20 тарафи прокуратураи вилояти Хатном бекор карда шуд. раванди бекор кардани қарорҳои нодурусти тақсими замин дар Кӯлоб то ҳол давом дорад. Додситонии вилоят гуфт ки қарорҳои бекоршуда дар 6 моҳи соли 2025 ба раисони тааллуқ доштанд ки феълан дар сари вазифаанд. то кунун барои қарорҳои нодуруст касе ҷавобгар шудааст ё не маълум нест. аммо шаҳрдори Кӯлоб гуфт ки ҳамаи ин қарорҳои бекоршударо мутобиқ ба қонун дуруст карда ба соҳибонашон додаанд. хонаи меросе ки мемонад тақсим мегардад дута сета писарашда амнура бисёрша қарорро додагиян деки лоиҳара пурсидаги нестанд. лоиҳаи аздансозӣ аммо бинои иншоот хайр инора бо дар раванди корбарии коргузорӣ ва суд мебинад, муайян мекунад ва ҳамун қарорро мутобиқ ба қонун мекунем, аксар метем бештараш ҳаминоа. дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин замине барои сохтмони баланд ошёна ҷудо шуда буд. Додситони вилоят онро бекор ва сохтани хонаро дар ин замин манъ кард. дар кумитаи замин гуфтанд ки замини ҷудошуда ба нақшаи генералии шаҳрсозӣ мувофиқат накардааст. ҳоло хонасозон барои барқарор кардани қарорашон ба суди иқтисодӣ муроҷиат карданд. аммо чунин раванд ҳатто додситони кулро нигарон кардааст. вай гуфт бино ба сарчашмаҳои ахир то ҳол қарорҳои ғайриқонунӣ аз сӯи раисони шаҳру ноҳияҳо содир мешавад ва аксари онҳо ба тақсими замин дахл доштаанд. аз сабаби он ки масъалаи бениҳоят муҳим аст, ҳамин масъалаи қонунгузории замин дар прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон раёсати алоҳида карданд. раёсат вуҷуд надошт, хеле раёсате ки назорати қонунгузории замин ҳастанд. якта доштем раёсати назорати умумӣ, ҳамаи масъаларо месанҷид. ҳозир мана раёсати алоҳида ки бевосита оиди вайронкунии ҳамин қонунгузории замин кор мекунад, махсус бахшида шудааст ки пеши раи қонун вайронкуниро гирад. ҳоло баҳси замин дар аксари шаҳру навоҳӣ доғ аст. замин дар Тоҷикистон моликияти давлат аст. аз ҳамин сабаб тақсими он ба салоҳияти мақомот вогузор шудааст. аммо бо сабаби камии он ва зиёд будани довталабон тақсими замин бо мушкилот аз ҷумла гоҳе олуда ба фасод аст. дар гузашта ҳам даҳҳо мансабдор барои тақсими нодуруст ва ғайриқонунии замин аз вазифа барканор ва зиндонӣ шуданд. вале коҳиш наёфтани ин раванд ба гуфтаи Додситонӣ онҳоро маҷбур кард то барои мубориза бо ин раванд раёсати алоҳида ташкил кунанд.